салом. Хабарҳои радиои Озодиро аз рӯзи сешанбе 23 феврал тақдим мекунем. 23 феврал дар Тоҷикистон 23-юмин солгарди таъсиси артиши миллии Тоҷикистон ҷашн гирифта шуд. Президент Эмомалӣ Раҳмон дар паёми табрикиаш гуфт, дар шароити ташаннуҷи вазъ дар ҷаҳон ҳифзи амнияти давлату миллат ба масъалаи ҳаётан муҳим табдил шудааст. Президент Раҳмон инчунин дар бораи зарурати тақвияти заминаҳои моддиву техникии нирӯҳои мусаллаҳ дар доираи ислоҳоти низомӣ суҳбат кард. Ин дар ҳолест ки бар пояи арзёбиҳои пажӯҳишгоҳи байналмилалии таҳқиқоти стратегӣ мақараш дар Лондон, Тоҷикистон дорои яке аз заифтарин артишҳо дар қаламрави Осиёи марказӣ буда, дар сурати таҳдид ва ё ошӯбе ба танҳоӣ наметавонад посухгӯи ин чолишҳо бошад. Ин созмон гуфтааст, ки узвияти Тоҷикистон дар созмони паймони амнияти дастаҷамӣ ва ҳузури нирӯҳои низомии бузург ва дар ҳоли афзоиши Русия дар Душанбе ба ин кишвар итминон медиҳад. Бар асоси омори гузориши тавозуни низомии 2016, нирӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон дар маҷмӯъ аз 8800 сарбозу афсари артиш иборат буда, 37 танк, 46 мошини зирехпӯш, як ҳавопаймои Ту-134 ва 3 чархболи навъи Ми дорад. Созмони Авфи Байнулмилал Тоҷикистонро аз рӯи нишондодҳои вазъи ҳуқуқи башар дар соли 2015 ва 2016 ба гурӯҳи кишварҳои мавриди таваҷҷӯҳи хоса ворид кардааст. Ин созмон зимни муаррифии гузориши нави худ, ки дар шаҳри Москав баргузор шуд, гуфт, дар Тоҷикистон дар соли 2015 маҳдудсозии сартосарии озодии баён идома ёфт. Ба чанд созмони ҷамъиятӣ, ки корашон санҷида шуд, машварат дода шуд, ки баста шаванд. Таъқиби мухолифон ва созмонҳои оппозитсионӣ дар дохил ва хориҷи Тоҷикистон шиддат ёфт. Дар баробари хушунат инчунин ҳодисаҳои куштор ҳам ба қайд гирифта шуд, менависанд муаллифони гузориш. Чанд фаъоли сиёсӣ рабуда ва ба Тоҷикистон истирдод ва баъдан дар тундгароии мазҳабӣ муттаҳам шуданд, мегӯяд Amnesty International. Ҳамин ҳолат бо вакилони дифоъ ҳам такрор шуд. Шиканҷаву дигар навъҳои бадрафториҳо ба бовари созмони Amnesty International ба як падидаи сартосарӣ табдил шудааст. рӯзи сешанбе дар раёсати оҷонси назорати маводи мухаддир дар шаҳри Хуҷанд беш аз 117 кило навъҳои гуногуни маводи нашъадорро ба коми оташ андохтанд. сӯзонидани маводи мухаддир дар ҳузури намояндагони оҷонси мазкур ниҳодҳои ҳифзи ҳуқуқ ва рӯзноманигорон сурат гирифт. маводи мухаддири сӯзондашударо кормандони оҷонси мазкур аз дасти қочоқчиён дарёфт ва мусодира карданд. имрӯз 117 килограмм маводи нашовори нави гуногун аз ҷумла 30 килограмм маводи сахттаъсири героин маъф карда мешавад. минтақаи шимолии Тоҷикистон як роҳи умдаи қочоқи маводи мухаддир ба кишварҳои дигар, умдатан Русия маҳсуб меёбад. Кормандони оҷонси мазкур танҳо дар давоми камтар аз 2 моҳи сифарии соли равон беш аз 160 кило маводи мухаддир, умдатан афюнро дарёфт ва мусодира карданд. моҳи январи соли равон аз сӯи кормандони ин ниҳод як гурӯҳи 5 нафарии қочоқбар, 2 нафар сокинони вилояти Хатлон, як сокини шаҳри Душанбе ва 2 тан сокини Сухт ҳангоми интиқоли беш аз 150 кило маводи мухаддир аз ҷумла 3 кило ҳероин ба хориҷ аз кишвар боздошт шуданд. масъулини соҳаи нақлиёти Тоҷикистон гуфтанд, бар асари зилзилаҳои пай дар пай қитъаи нақби кӯҳии Шаҳристон хароб шудааст. вазири нақлиёт Шералӣ Ганҷалзода мегӯяд, сухан аз қитъаи 14 метрии нақб меравад ва корҳои таъмиру васлсозӣ ва барқароркунӣ шурӯъ шудааст. Ганҷалзода гуфт, ки ҳаракати мошинҳо тавассути ин нақб қатъ нашуда, балки аз рӯи ҷадвали махсус бароҳ монда шудааст. туннели Шаҳристон дар 180 километрии роҳи Душанбе Чаноқ қарор дошта, сохтмонаш моҳи августи соли 2006 оғоз ва моҳи октябри соли 2012 ба анҷом расида буд. ин нақб, ки 5 километру 253 метр дарозӣ дорад, бо харҷи 430 миллион сомонӣ қарзи давлати Чин бунёд шудааст. ин нақб дар якҷоягӣ бо нақби Истиқлол манотиқи шимоли Тоҷикистонро бо маркази пойтахт наздиктар мекунад. ва ахбори бештар аз инро дар сомонаи Озодӣ ва шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Одноклассники ва Twitter пайдо кунед.